ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. чанд соат пеш хабар баромад ки ташкилоти UFC Зубайра Тухугу ва Даррен Тилро аз UFC ронданд. акнун онҳо дигар ҷанговарони UFC нестанд. айни замон сабаб маълум нест, аммо ба наздикӣ ҳамааш маълум хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки ҳам Зубайра Тухугу ва ҳам Даррен Тил дар муҳорибаҳои охирони худ шикаст хӯрда буданд ва акнун онҳо карьераҳои худро дар куҷо идома медиҳанд маълум нест. ҳамчунин аз тарафи худи Зубайра ва дастаи ӯ ҳоло ягон гуна эълон шудагӣ нест. барои ҳамин хабарҳои навро интизор мешавем. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев гуфт ки барои чӣ муҳорибаи навбатии худро дар Абу-Даби гузаронидан намехоҳад. ҳозирашда намедонам ки муҳорибаи навбатии ма кай баргузор мегардад. ба ман ҳатто менеҷерам гуфт ки якчанд моҳ оиди муҳорибаҳо ҳатто фикр накун. оё ман ин тирамоҳӣ дар Абу-Даби муҳориба мегузаронам ё не? фикр мекунем ки он қадар муҳим нест. мо кӯшиш мекунем ки дар Амрико баромад кунем, чунки дар он ҷо ҷангидан фоидаовар аст. дар Амрико аз намоиши пулӣ ба ту фоиз медиҳанд, ана дар Абу-Даби боша ин чиз нест, гуфтааст Махачев. дӯстон, оиди фоизи намоиши пулӣ мо дар навори гузашта гап зада будем ва касоне ки дидагӣ набошанд дар омада тамошо кунен. ана оиди худи Ислам Махачев боша. пас ман фикр мекунам ки ӯ муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюшро интизор аст ва шояд ки муҳорибаи навбатии худро тирамоҳии ҳамин сол зидди ғолиби онҳо гузаронад. чанд дақиқа пеш UFC раша навореро бо иштироки ҷангвари тоҷик Нурулло Алиев чоп карданд ки дар он Нурулло хабар дод ки барои UFC раша интервю дод ва дар ин навор Нурулло Алиев хабар дод ки 2 рӯз пеш дар Амрико аз мошинашон ҳамаи сумкаҳои онҳоро дуздиданд ки дар он ҷо либосҳо ва ҳамаи чизҳои лозима барои тамрин буд. акнун UFC боз ба ӯ сумка ва либосҳо барои тамрин доданд. ба ҳама салом бачаҳо, мо барои интервю ба UFC раша омадем. худо ба шукр ба ма сумка доданд, чунки 2 рӯз пеш маро ғорат карданд. аз мошин ҳамаи сумкаҳоро, ҳамаи либосҳои маро дуздиданд. ҳозир бо ана ҳамин либосҳо ва бо ана ҳамин сумка мондаам. ба наздикӣ интервю мебарояд, ҳатман тамошо кунем, гуфтааст Алиев. дӯстон, биёед дуо мекунем ки Аллоҳ мушкили ин бародари моро осон кунад ва он нафароне ки чизҳои бародари моро дуздиданд ҷазо диҳад. абба Нурулло Алиев боша сабр хоҳонем. бояд қайд кард ки ин кор баъди муҳорибааш рух додааст. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.